дар вақти афзоиши занбури асал сарҳадҳои мобайни районҳои вилоят маҳкам шуд. Ин оварда расонд ба он ки занбури мо исфара монд, мо худо мо хуҷанд ба чихел гирифта омдан дар кор, моя гузашта намемонанд, занбурро оварда наметонем. Занбур як миқдори муайян вақт аз нигоҳи бин холӣ монд. абдуғани амаки 72 сола баҳори соли 2020-ро бо эҳсосот ба хотир меоварад. Зеро хавфи барбод рафтани меҳнати 45-солинааш ба миён омада буд. Вай соҳибкор буда бо зиёд гардонидани оилаи занбур ва истеҳсоли асал машғул аст. ҳамасола моҳҳои апрелу май ӯро аз маркази шаҳр дарёфт кардан ғайриимкон аст. мавсими зиёдкунии оилаи занбур фаро мерасаду вай ба минтақаҳои кӯҳиву боғот раҳсипор мешавад. акнун ҳар оила ақаллан мо якта оилаи нав таъмин ташкил кард намуда кор. ҳар оила агар шароит шуд агар баъзан якунимта то 2 оилаи зиёд мешавад. фарз кунед ки занбури ман 180 оила бошад, агар ҳамин дар давоми як моҳи ҳамин бачагирӣ дар давоми як моҳ ҳамин миқдораш 350 360 то 400 оила мерасад. бисёр мешавад ва ин занбурҳои мо зиёдкиша мефурӯшем, пулаша барои зиндагӣ кор мефармоем, барои зиёд намудани миқдори занбур кор мефармоем. барои истеҳсоли асал занбурпарварон дар як сол наздик 5 моҳ дар минтақаҳои кӯҳӣ мегарданд, зеро асалҳои хушсифат асосан аз шаҳди гулу гиёҳҳо истеҳсол мегардад. дар фасли зимистон бошад, ғизои онҳо шакар мебошад. ба ҳисоби миёна барои як оилаи асал дар як шабонарӯз 10-12 килограмм асал сарф мешавад. даромади асосии абдуғани амак асосан аз зиёдгардонии оилаи занбур ва истеҳсолу фурӯши асал мебошад. аз ин ҳисоб фоидаи хуб низ ба даст меорад. ба ҳисоби миёна як оилаи занбур аз 20 то 45 килограмм асал медиҳад. арзиши истеҳсолии он вобаста ба намудаш аз 25 то 70 сомониро дар бар мегирад. соли 2019 соли пурбаракат шудагӣ буд. анча соли бисёр нағз омдагӣ буд. кӯҳистонам асали нағз дод. 2 асали нағза аз кӯҳистон гирифтем, 2 асала аз пахта гирифтем. ба ҳисоб миёна аз як оили занбур ба ҳисоб миёна қариб 35-38 килоги асал ба даст овардем. ина агар ҳамаша ҳисоб китоб кара миқдори асал багардонад, 6.5 тонн 7 тонн асал мешавад. пул багардондагар ин анча пули бисёр мешавад. даромади софт таги 10-12 ҳазор даромади софт мешавад. соли 2020 дар вилояти Суғд 1480 тонн асал истеҳсол гардид. ин шумора нисбат ба соли 2019 63 тонн зиёд мебошад. оилаи занбури асал низ дар ин давра афзоиш дода шудааст. агар дар соли 2019 дар вилоят 61034 оилаи занбур ба қайд гирифта шуда бошад, пас дар соли 2020 он ба 62402 оила расонида шуд. дар истеҳсол ва рушди оилаи занбур нишондиҳандаҳо афзоиш ёфта бошад ҳам, аммо маҳдудиятҳои ба миён омада дар соли 2020 бар асари COVID-19 бозори асалфурӯшонро низ коста гардонид. занбурпарварони вилояти Суғд маҳсулоти истеҳсолиашонро асосан ба бозорҳои ҷануби мамлакат ба фурӯш мегузоштанд. инчунин содироти он ба ҷумҳурии халқии Хитой низ оғоз гардида буд. аммо соли 2020 онҳо натавонистанд маҳсулоти худро ба дигар давлатҳо содирот намоянд. инчунин талабот ба ин намуди маҳсулот дар бозори дохилӣ кам гардид. соли ки 2019 талабот нағз буд, даромад нағз мешуд. соли ки 2020-2021 бош пандемия омад, талабот ҳаман тарои паст шуд. чунки даромадам кам шуд. мисол асал фаъолият кардагимонда пандемияда карантин буд. барои ҳамун талаботи ҳам асал кам шуд. ҳозир захираҳомо захира карда мондаги пандемияда захираҳо ҳама каталоги хонагиҳои оварда ба фурӯш бурда фаъолият кардем. соли 2003 дар вилояти Суғд ташкилоти ҷамъиятии ассотсиятсияи занбурпарварон ташкил гардид. дар он 150 нафар соҳибкорон занбурпарварон муттаҳид гардиданд. ҳадафи асосии ташкилоти мазкур рушди соҳаи занбурпарварӣ ва истеҳсоли асал мебошад. соли 2020 вақте ки барои занбурпарварон имконияти вуруд ба минтақаҳои дигар имконнопазир гардид, маҳз бо ташаббуси ассотсиатсия ин масъала ҳалли худро ёфт. барои фурӯши асал бошад, айни замон ассотсиатсияи мазкур тасмим дорад содироти онро ба давлатҳои бурунмарзӣ ба роҳ монад.
کاربری برداشتیم حاضر اصلا همش گرمانی و روان شدگی لابراتوری گذرد همش نقش شد امسال اصلا ما یوروپا میبریم خدا خواهد همین تشکیلی شدگی اومدی سال نقص خدا خواهد امسال سال اصل سال افزایش آوری حساب میشد عبدالغنی амак соли 2020 баробари COVID-19 инчунин тавонист бо беморие ки ба соҳаи занбурпарварӣ таҳдид дошт мубориза барад. новобаста ба мушкилоти гуногун имрӯз вай фаъолияташро идома дода нозукиҳои соҳаи занбурпарвариро ба наберагонаш низ омӯзонида истодааст. умед дорад ки онҳо низ дар оянда ин соҳаро пеша намуда фаъолияти соҳибкории ӯро идома медиҳанд.